Ассалому алайкум бародаро. Хонаи навбатӣ 130 квадратный метр, сехонага дар доми Душанбе шаҳр, назди пединститут. Дута вана туалет на якумуш. На ҳоҷатхона. Инаи дуюм. Евро ремонт. Иҷа спальня. Хона ба иҷора дода мешавад. $800 як моҳда. дом ягон камбудӣ надорад. свет, об, лифт ҳамаш ҳамавақта. иҷа ошхонае. иҷа коридор. иҷа дуюм ҳуҷра. худи хона дар маркази шаҳр мебошад. иҷа зал. ҷай хеле балконча дорад. бонки миллии Тоҷикистон, маркази шаҳр. агар ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед. ина бародаро худи дом. Мошина 130 квадрат, евро ремонт, 3 хонага, 8000 сомон ба як моҳ.
ва рақамҳои 919 98 88 зан.